26 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо рафти корҳои ободонию созандагӣ, вусъати кишти тирамоӣ ва ифтитоҳи як қатор иншооти гуногуни иқтисодиву иҷтимоӣ ба ноҳияи Рӯдакӣ ташриф оварданд. Нахуст президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Сароби деҳоти Зайнабободи ноҳияи Рӯдакӣ корхонаи паррандапарварии Ҳилолро ба истифода дода, бо фаъолияти он аз наздик ошно гардиданд. Коргоҳи нав асосан ба парвариши паррандаҳои нави мурғи марҷон, капк ва фазан машғул буда, дар навбати аввал ҳадаф дорад эҳтиёҷоти бозорҳои дохилиро бо гӯшти парҳезии парранда қонеъ созад. Бо афзоиш ёфтани иқтидори парваришу истеҳсолот дар оянда содироти маҳсулоти ниҳоӣ ба дигар давлатҳо низ дар назар дошта шудааст. Ба фаъолият оғоз намудани корхонаи мазкур боиси таъмини 50 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб гардид. Ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки корхонаи паррандапарварии Ҳилол иқтидор дорад дар як марҳила 70 ҳазор сар мурғи марҷон, капк ва фазанро парвариш намуда, дар як сол то 1 миллион сар ин номгӯи паррандаро нигоҳубину парвариш намояд. Талабот ба гӯшти мурғи марҷон, капк ва фазан дар бозорҳои истеъмолӣ хеле зиёд аст, зеро гӯшти ин паррандаҳо парҳезӣ мебошанд. Ифтитоҳи корхонаи Ҳилол дар навбати худ таъминоти аҳолиро бо ин нави маҳсулот хеле беҳтар месозад, зеро коргоҳ дар як сол иқтидор дорад то 300 ҳазор тонна гӯшти ин се нави паррандаро истеҳсол ва ба харидорон пешниҳод намояд. Мо ба парвариши капк, фазан ва мурғи марҷон машғулем. Мақсади асосии мо дар он аст, ки парвариш кардани ҳамин паррандаҳои нодир ва дар табиат сар додани ҳамин паррандаҳо ва аҳолиро аз гӯшти парҳезӣ таъмин намуданд. Мо дар нақша дорем, ки то 100 ҳазор парранда дар табиати озод сар диҳем. Ҳамаи таҷҳизотҳое, ки аз мо дар корхона ҳастанд, ҳама таҷҳизотҳои олмонӣ ва чинӣ мебошанд. Дар корхона тамоми марҳилаҳои парвариш аз инкубатсия сар карда то нигоҳубин ва заби парранда амалӣ карда мешавад. Дар маҷмӯъ иншооти нав дорои 11 бино буда, дар дохили он биноҳои паррандапарварӣ, коргоҳи инкубатории чӯҷапарварӣ, коргоҳи забҳи парранда, сардхона барои нигоҳдории маҳсулоти тайёр, бинои маъмурӣ ва ошхона барои кормандон ҷой дода шудааст. Тухми инкубатсионӣ, ки аз Фаронса, Россия, Англия ва Эрон ворид мегардад, дар коргоҳи алоҳида бо истифода аз технологияи муосири соҳавӣ парвариш карда мешавад. Коргоҳ барои нигоҳбини дурусти тухм ва таъмини маҳсулнокии баланди истеҳсолӣ дорои дастгоҳҳои пешқадам буда, вобаста ба тухми парранда дар муҳлати аз 24 то 29 рӯз чӯҷа мебарорад. Дар оянда талаботи сехи инкубатсионӣ аз ҳисоби истеҳсоли тухми худи корхона қонеъ карда мешавад. Пеш хонашин будам. Баъди ифтикори ҳамин корхона соҳиби маош шудам, соҳиби ҷои кор шудам. Занҳои хонашин будем, миннатдорем. Миннатдории худро баён мекунем. Инкубаторда тухм мегузаронем, чӯҷа калон мекунем. Шароити кори мо хеле хуб аст. Дар 6 бинои алоҳидаи муҷаҳҳаз парвариши парранда роҳандозӣ гардидааст. Аз ҷумла нигоҳубини мурғи марҷон, фазан ва капк бо усули қафасӣ ва шакли маъмулӣ роҳандозӣ шуда, ин марҳила ба тарзи автоматӣ амалӣ карда мешавад. Дар корхонаи паррандапарварӣ раванди таъмини обу ғизо, тадбирҳои зооветеринарӣ аз қабили ваксинакунии паррандагон, тадбирҳои санитарию беҳдоштӣ ба таври худкор иҷро мегардад. Ҳамчунин ҳарорати дохили биноҳои паррандапарварӣ бо истифода аз дастгоҳҳои насли нав ба таври автоматӣ назорат карда мешавад. Васлу насби таҷҳизоти муосири соҳа ва имконияти мусоид ба парваришу дуруст вазнгирии капк, мурғи марҷон ва фазан боис гардида, дар давраи парвариш капк то 450 грамм, фазан то 1 килограмм ва мурғи марҷон вобаста ба зот аз 8 то 25 килограмм вазн хоҳад гирифт. Зимни боздид иттилоъ дода шуд, ки забҳи парранда бо назардошти меъёрҳои санитарию беҳдоштӣ дар сехи алоҳида амалӣ карда мешавад. Забҳхонае, ки дар дохили корхонаи паррандапарварии Ҳилол бунёд гардидааст, бо дастгоҳҳои замонавии сохти Олмон ва Чин муҷаҳҳаз мебошад. Дастгоҳое, ки барои забҳи фазан ва мурғи марҷон пешбинӣ гардиданд, бори нахуст дар мамлакат мавриди истифодабарӣ қарор доранд. Ин сех, ки ба тарзи фабрикавӣ фаъолият менамояд, имконият дорад, ки дар як шабонарӯз то 21 ҳазор сар паррандаро забҳ намуда, мувофиқи талабот бандубаст ва ба харидорон пешниҳод намояд. Барои нигоҳубини маҳсулоти тайёр корхонаи навтаъсис дорои сардхонаи алоҳида буда, дар ин ҷо маҳсулоти ниҳоӣ бо сифати баланд нигоҳубин карда мешавад. Ин сардхонаи азим иқтидор дорад, ки яку якбора то 300 тонна маҳсулоти тайёрро нигоҳ дошта, сифати баланди онро таъмин намояд. Иброз гардид, ки таъмини хӯроки парранда низ аз ҳисоби фаъолияти сехи алоҳидаи худи корхона қонеъ карда мешавад. Дар ин ҷо бо истифода аз компонентҳои алоҳида, ки аз хориҷи кишвар ворид мегардад, дар як моҳ то 43 тонна хӯроки омехтаи парранда истеҳсол карда мешавад. Бояд қайд кард, ки ҳадафи асосии корхонаи паррандапарварии «Ҳилол» на танҳо таъмини аҳолӣ бо гӯшти парҳезии парранда аст, балки дар нақша аст, ки бо ифтитоҳи ин коргоҳ саршумори паррандагони нодир дар табиати Тоҷикистон низ афзоиш дода шавад. Зеро корхонаи мазкур ҳамасола дар баробари забҳ ҳамчунин то 100 ҳазор сар паррандаро ба табиати кушод дар минтақаҳои гуногуни мамлакат сар дода, ба ин васила дар зиёдшавии саршумори паррандагони нодир, ҳифзи муҳити зист ва таъмини гуногунии биологӣ ҳиссагузорӣ менамоянд. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон се намуди тазарв: тазарви тоҷикӣ, тазарви сердариёӣ ва тазарви Зарафшон дида мешавад, ки дар солҳои охир шумораи онҳо бениҳоят дар Ҷумҳурии Тоҷикистон кам монда буд. Аз сабаби мисол бо ҳамин иқдомҳои пешгирифтаи ҷаноби олӣ саршумори фазанҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қариб барқарор шудааст. Инчунин кабк аз сабаби шикорҳои ғайриқонунӣ шикор кардан саршумори он ҳам дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр ҳам кам шуда буд. Аз ҳамин сабаб ширкатҳое, ки мисол имрӯз мо қарор дорем, «Ҳилол» иқдома гирифтааст, саршуморро зиёд кардааст, дар табиат сар метавад. Ҳамасола фазан, тазарв ба табиат сар дода мешавад, ки барои мӯътадил нигоҳ доштани саршумори паррандагон дар табиат. Бояд қайд кард, ки ин корхонаи парвариши паррандагони нодир дар миқёси Осиёи Миёна ягона мебошад. Корхонаи паррандапарварии «Ҳилол» дар масоҳати 4 гектар замин бунёд шуда, заминҳои ҳудуди он ҷиҳати парвариши маҳсулоти кишоварзие, ки барои омодакунии хӯроки омехтаи парранда зарур аст, истифода мешавад. Об низ барои фаъолияти истеҳсолии корхона ва шодобкунии заминҳо аз чоҳи амудие, ки дар ҳудуди корхона сохта шудааст, дастрас мегардад. Ҳамчунин дар доираи бунёди корхонаи паррандапарварии «Ҳилол» наздик ба 1 километр роҳи ҳудуди деҳаи Сарроби деҳоти Зайнабобод таъмиру мунфарш карда шуд. Зимни боздид ва шиносоӣ аз корхона Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дастгоҳ ва таҷҳизоти муосири корхонаи нав баҳои баланд дода, ба масъулин барои таъмини самаранокии фаъолият, истеҳсоли гӯшти аълосифати парҳезӣ, афзоиш додани ҳаҷми истеҳсолот, инчунин зиёд кардани саршумори парранда дар табиат дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. Дар ҳамин ҷо Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон инчунин аз намоиши маҳсулоти корхонаи мазкур ва хоҷагии ҷангал дидан намуданд, ки дар он навъҳои гуногуни дарахтон, тухм ва гӯшти кабк, мурғи марҷон ва фазан ба намоиш гузошта шуд. Таъкид гардид, ки имтиёзҳои давлатии давоми чанд соли охир ба рушди соҳаи паррандапарварӣ дар ҷумҳурӣ такони ҷиддӣ бахшида, теъдоди корхонаҳоро дар ин самт афзоиш дод, ки ин ба таъмини бозорҳои истеъмолӣ бо гӯшту тухми аълосифати парранда аз ҳисоби истеҳсоли худӣ боис гардид. Ҳамчунин дар намоишгоҳ Агентии хоҷагии ҷангал маҳсулот ва навъҳои гуногуни дарахтонро муаррифӣ намуд. Аз ҷумла иброз гардид, ки дар доираи нақшаҳои мушаххас феълан парвариши дарахти нави павловния зиёд шуда, айни замон дар хоҷагӣ беш аз 100 000 бех ниёли ин нави дарахт парвариш карда мешавад. Агентии хоҷагии ҷангали назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси дастуру супоришҳои Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати иҷрои барномаи рушди соҳаи ҷангал барои солҳои 2022-2026 дар 9 моҳи соли равон ба майдони 2500 гектар корҳои бунёд барқароркунии ҷангал гузаронида шуд. Инчунин ба мавсими тирамоҳӣ нақша дорад, ки ба масоҳати 1000 гектари дигар корҳои бунёд барқароркунӣ гузаронид. Ҳамчунин дар намоиш масъулин роҷеъ ба дигар паҳлӯҳои рушди соҳа, ҳифзи ҷангалзорҳо ва густариш ёфтани фаъолияти корхонаҳои ниҳолпарварӣ маълумот доданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои нигоҳубини майдони ҷангалзор, вусъат додани корҳои бунёду барқарорсозии ҷангалзорон дастуру маслиҳатҳои судманд доданд.